با سلام برنامه اخباری آزادی با خبرهای تازه تاجیکستان و جهان تقدیم شما می شود. شالگل خوجه هستم در خدمتتان عزیزان و حالا مرور میکنیم به سرخط موضوع امروز 15 اکتبر. بعد 3 سال رهبری سورونبوی جینبеков رئیس جمهوری قرغیزستان از مقامش استعفا داد. گرانشوی قیمت شکر و روغن آفتابپرست در بازارهای تاجیکستان خریداران را به در دکانهای آژانسی ذخیره‌های دولتی برده است. هر روز خبر میشه یاسم دوستم نمیدونم خیلی اگجوری 75 سوم دیگه جواب فرستاد. مقامات توجیک از بشودن شرایط صاحبکاران میگویند و مخاطبان از ضربه سخت کرونا ویروس و ناکافی بودن امتیاز و سبوکی ها. نمیدونیم که در وقت سرما چه حالت رخ میدهد. سورونبوی جینبеков رئیس جمهوری قرغیزستان امروز از مقامش استعفا داد. او گفت صلح و وحدت برای کشورش مهمتر از هر گونه مقام است. جینبеков 62 ساله از ماه نوامبر سال 2017 رئیس جمهوری قرغیزستان بود ولی با استعفای او سالهای زیادی باقی مانده است. یکی عده وکیلان مردمی پارلمانت و نیروهای سیاسی قرغیزستان پیشنهاد کردند که انتخابات پارلمانتی و پرزیدنتی همزمان دایر شود و تا آن دم کاری وکیلان پابرجا باشد. میرزا خالقزاد درباره استعفای سورونبوی جینبеков گزارش میدهد. سورونبوی جینبеков بعد از تظاهرات عمومی بر ضد نتیجه های انتخابات پارلمانی که در آن اکثرا حزب های طرفدار حکومت پیروز شدند استعفا داد. در بیانیه رسمی سورونبوی جینبеков که روز 15 اکتبر نشر شد آمده است که نمیخواهد در تاریخ همچون پرزیدنت آلوده به خون بماند. جینبеков از صادر جاپاروف و سیاستمدار آن دیگر دعوت کرد که جانبدارانشان را از پایتخت بیرون برند و حیات آسایشته ساکنان بشکک را تأمین کنند. تعیین صادر جاپاروف به مقام نخست وزیر که برای آدمربایی به زندان محکوم شده بود و تظاهرگران او را شب 6 اکتبر آزاد کردند راه را برای حل بحران سیاسی در قرغیزستان تا جای باز می‌کند. سخت مبارزه میبریم جنایتکاری آنگاه نیست میشود. بیایید مثل کشورهای پیشرفته جنایتکاران و متفقان آنها را از بین بریم. برای اعمار یک دولت تازه و رشد کرده به من کمک کنید. به من یاری کنید به جای آنکه دست و پای ما را ببندید. به من یاری کنید به جای آنکه دست و پای ما را ببندید. بعد انتخابات پارلمانی روز 4 اکتبر در قرغیزستان تظاهرگران خشمگین که میگفتند در انتخابات تقلب کاری شده است بناهای دولتی را اشغال کردند و کمیسیون انتخاباتی نتیجه های انتخابات را به اعتبار دانست. سورونبوی جینبеков در یکی از اولین بیانیه‌هایش پس از تظاهرات عمومی گفته بود در صورت تعیین حکومت نو و آرام شدن کشور از مقامش استعفا می‌دهد. بعداً گفت که آماده است پس از برگزار شدن انتخابات نوی پارلمانی به استعفا رود. در دوران پساشوروی در قرغیزستان 3 بار تلاش با راه خشونت تغییر دادن قدرت، 2 بار انتقال مسالمت آمیز قدرت، بیش از 30 دفعه قسما یا پره عوض شدن کابینه وزیران با شمول سروزیر، 7 بار قانون اساسی و 2 بار شکل اداره دولت صورت گرفته است. رو می‌آوریم به تاجیکستان. امامعلی رحمان پیروزیش در انتخابات پرزیدنتی روز 11 اکتبر را به بنیاد نیروگاهی برق آبی روغون ربط داد. این گفته پرزیدنت در حال صدا می‌دهد که کمیسیون مرکزی انتخابات و رایپرسی نتیجه های نهایی انتخابات را دیروز یعنی روز 14 اکتبر اعلام کرده. گفت امامعلی رحمان بیش از 90% آوازها را به دست آورده است. همکارم عبدالله اشوروف این موضوع را پیگیری داشت و حالا با ما در استودیو قرار دارد. عبدالله سلام، طوری به مشاهده رسید از آغاز معرکه انتخاباتی تا انجام آن امامعلی رحمان باری هم در این مورد اظهار نظر نکرده بود، حتی در روز انتخابات هم زمانی که خود آواز داد. پس بگو که این اظهارات او در کجا و در چه شرایطی صدا داده است؟ سلام شهلا. دیروز پرزیدنت امامعلی رحمان به محل ساختمانی نرӯگоҳи روغون سفر داشت و هنگام سخنرانی در نزد بیناکاران گفت که مردم به او به خاطر بنیاد محض همین نیروگاه آواز دادند. برای چی در رای دهی انتخاب پرزیدنت با مردم برابر خود بار دیگر اعتقاد کرده اخلاص کرده آواز برای روغون.
сохтмони нерӯгоҳи Роғун ки раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон онро ба дастоварди бузурги давраи раёсаташ шабоҳат дод ва онро медонад, айни замон албатта бемушкилӣ пеш намеравад. худи президент ҳам эътироф кард ки бунёди нерӯгоҳ айни замон аз нақшаи қаблан тасдиқ шуда қафо мемонад. аз ин рӯ ӯ дастур дод ки то соли нав реҷаи кор дар сохтмон таҷдиди назар шуда шакли 24 соатаи кор яъне шабонарӯзӣ ба роҳ монда шавад. дар ин сурат ба гуфтаи ӯ то 2.5 соли дигар сарманди нерӯгоҳ ба сатҳе бароварда мешавад ки чархаҳои севум ва чоруми нерӯгоҳ ба кор андохта шавад. абдулло, аз қабл гуфта мешуд нерӯгоҳи Роғун мушкили бебарқиҳоро ҳал мекунад. хуб, дучархаи Роғун фаъол аст, аммо боз ҳам аз сокинон даҳҳо шикоят аз бебарқӣ мегирем. бале шаҳло, сокинон аз лимит ва ё маҳдудияти дар интиқоли барқ ба хонаҳояшон ҳамарӯза шикоят мекунанд, аммо ширкати барқи тоҷик исрор дорад ки лимит ҷорӣ нашудааст ва танҳо дар хатҳои баландшидда таъмир идома дорад ва аз ин рӯ гӯё ба хонаи сокинон барқ намеравад. то кунун дучархаи нерӯгоҳи Роғун ба истифода дода шудааст, аммо кори онҳо низ бемушкил набуд. пас аз ба истифода дода шудани он маълум шуд ки аз сарбанди нерӯгоҳ аз меъёри муқаррар шуда бештар об ҷорӣ шуд. аз ин рӯ кори чарха қатъ шуд ва оби обанбор ҳам барои муддате барои бартараф кардани ин камбудӣ сар дода шуд. бар замин бинокорон аз ширкатҳои гуногун ки дар нерӯгоҳи Роғун фаъолият доранд аз сари вақт пардохт нашудани маошашон пайваста шикоят мекунанд. мушкили аз ҳама азиме дар роҳи анҷоми сохтмони нерӯгоҳ ки ҳоло вуҷуд дорад ин аст ки Тоҷикистон ба танҳои қудрати пурра сармоягузорӣ кардани ин сохтмонро надорад. кишвар дар роҳи ҷалби сармоягузори хориҷӣ барои бунёди ин нерӯгоҳ ба ҷуз аз 500 миллион долларе ки аз роҳи фурӯши авроқи гаронбаҳо ва ё евробондҳо ба даст овард ҳанӯз муваффақ нашудааст. сипос абдулло барои суҳбат ва ман бинандагони азиз барномаро баъд аз як огаҳӣ идома медиҳам. бо мо бимонед. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. дар бозорҳои Тоҷикистон нархи маҳсулоти хӯрокворӣ боло рафтааст. дар қиёс бо моҳи гузашта фарқият дар нархҳо то 30% будааст. вазорати рушди иқтисод ва савдо мегӯяд вазъи бозорро омӯхта хулосаро баён мекунад. то он вақт ҷаиши қиматҳо ба гуфтаи ҳамкорам Барои Юсуфӣ сокинонро водор намудааст ки аз маҳсулоти арзони захираҳои давлатӣ харидорӣ кунанд. то ҳудуди 30% гароншавии қимати шакар ва равғани офтобпараст. ду маводи ниёзи аввалия сокинонро ба дари дуконҳои оҷонсии захираҳои давлатӣ кашондааст. қимати 1 кило шакар ки то 2 ҳафтаи қабл 6 сомонӣ буд, ҳоло дар бозору мағозаҳо аз 7.5 ҳатто дар бархи дуконҳои хурд то 10 сомонӣ боло рафтааст. ма гирифтум. ина рафинат аста ку 700 грамм чанд пул 7.5 сомон ба харидам. а шакар 10 сомон. амин сар аэропорта гирифта будам. хонаи ма амунҷа дар. дар бозори меҳргони Душанбе ба хотири танзими нархҳо оҷонсии захираҳои давлатӣ фурӯши шакарро бо қиматҳои қаблӣ ба роҳ мондааст. аммо барои як нафар меъёр то 5 кило муқаррар шудааст. дар фурӯши озод бошад нархи 1 кило шакар то 8 сомонӣ ба мушоҳида мерасад. ҳамзамон бо шакар қимати 1 литр равғани офтобпараст аз 12 то 15-16 сомонӣ боло рафта ва низ камчин шудааст. талабот ҳаст, мебиёянд мепурсанд равғана, лекин намебиёранд модда. агар боша 75-80 сомона 5 литраш. мо охирон бора ма 73 сом харида будем шуда фирма. кам харида будем барои ки савдо нест, савдо худаш суст нест. сабабиш дами курс да болораи курс. фақат курс ё ҳосили семечка? не ҳосили семечка, ам бисёта ҳисоб бафким курси болуштеги. ҳоло дар бозорҳо маъмулан равғани арзонтари пахта ки тавлидоти дохилӣ аст ба фурӯш гузошта шудааст. равғани офтобпараст ки солҳои ахир аксари мардум аз он истифода мебаранд, акнун барои бисёре аз мардум дастнорас шудааст. ҳар рӯз қимат меш ясум дусум намедонам хеле агҷои 75 сум дига ҷавоб фурӯхтади. ҳа 5 литр.
дар 5 моҳи соли ҷорӣ воридоти равғани растанӣ ва чарбу каме бештар аз 5% коҳиш ёфтааст. сокинони Тоҷикистон дар як сол ҳудуди 130 000 тонна шакар ва қанд истеъмол мекунанд, ки ҳамагӣ воридотӣ мебошад. сабаби афзоиши қимати шакар ва равғани офтобпараст коҳиши ҳосили лаблабӯи қанд дар кишварҳои тавлидкунандаи шакар ва ҳосили ками офтобпараст дар Русия дониста мешавад. дар идомаи мавзӯи бозору соҳибкорӣ, мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд кишвар аз соли нав бо қонуни ҷадиди андоз ба кор шурӯъ мекунад. таҳлилгарон бар ин назаранд, ки агар меъёрҳои андоз ин бор ҳам ба соҳибкорон сабукӣ наорад, Тоҷикистон шонси бузурги ислоҳоти ҳаётан муҳимро аз даст медиҳад. ба ин ҳам ҳоло соҳибкорони тоҷик аз зарбаи сахти коронавирус, нокофӣ будани имтиёзу сабукиҳо дар шароити ҳозира ва фазои ба гуфтаи онҳо носолим шикоят мекунанд. вале ба бовари мақомот шароити соҳибкорон беҳтар шудааст. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора гузориш доранд. аъзам 4 сол пеш бо роҳандозии истеҳсоли пойафзол кори соҳибкориашро шурӯъ намуд. коргоҳи ӯ моҳе то 700 ҷуфт пойафзол мебарорад. аммо чанд моҳ пеш бо далели хуруҷи бемории COVID-19 истеҳсол ва ҳамин тавр фурӯши маҳсулоташ коҳиш ёфт. аз бисёр нақшаҳои кашидаи худ даст кашидем ва ҳоло низ яъне ки дар ҳолати номаълум ҳастем, яъне ки давом диҳем он мақсадҳое ки дорем ё ки не, барои он ки намедонем ки дар вақти сармо чӣ ҳолат рух медиҳад. ин соҳибкор мегӯяд ҳарчанд дар шароити пандемияи фарогир баъзе сабукиҳо пешбинӣ гардид, вале мутаассифона зиёд назаррас набуданд. дар ҳамон вақте ки мо фаъолиятро қисман қатъ кардем, аз ҳисоби иҷорадеҳ тахфиф карда шуда буд. аз ҷониби андоз низ гуфтам ки ба мо чӣ намуди кӯмак расонида шуда буд, аммо фоизҳо яъне ки паст шуда набуданд ҳамон вақт фоизҳои андоз. масъулони кумитаи андоз ин вазъиятро ба пандемияи коронавирус рабт доданд ва гуфтанд шароити кор дар бахши соҳибкорӣ нисбат ба солҳои қаблӣ беҳтар шудааст. мо соҳа ба соҳа таи ҳар ҳафтаи 2-3 маротиба бо соҳаи фаъолияти соҳибкорӣ яъне ки семинар машворатҳо ва хӯриҳо баргузор менамоем. мақсад аз он аз чин иборат аст ки мо дар он ҷо яъне ки тамоми он мушкилиҳои дар маҷмӯъ мушкилиҳои соҳибкорӣ, он камбудиҳое ки мумкин ки дар вақти татбиқи раванди татбиқи қонунгузории андоз ба миён меояд, мо дар як муносибати шарикона ҳама ин масъалаҳоро баррасӣ мекунем ва кӯшиш ба харҷ медиҳад роҳбарияти кумитаи андоз, мақомоти андоз ки тамоми масъалаҳое ки алоқаманд ба фаъолияти соҳибкорӣ бошад ва бо воситаи масъалаҳои андозбандиро мо сари вақт ҳаллу фасл намоем. ҳукумати Тоҷикистон баъди беш аз як моҳи тасдиқи мавҷудияти бемории COVID-19 барои коҳиши таъсири паҳншавии он ба чанд соҳа аз ҷумла соҳибкорон сабукӣ дод. муҳлати бархурдор шудан аз сабукиҳо то 1 сентябр пешбинӣ гардида буд ва ҳоло бархе аз коршиносону соҳибкорон бо таваҷҷӯҳ ба он ки хуруҷи пандемияи фарогир ҳанӯз идома дорад, татбиқи дубораи сабукиҳоро зарур меҳисобанд. бояд соҳибкорои дохила дастгирӣ кунем ва бо махсус тарофаҳои пешниҳод ба онҳо кунам ки соҳибкорои дохилӣ тавлидоти дохилиро дар роҳ мондам дар кора, ки фардо ҳар чизе ки аст аз пул аз ҷумҳурӣ берун наравад. дар 6 моҳи аввали соли равон ҳудуди 30 000 соҳибкори тоҷик кори худро қатъ намуданд. ба иттилои масъулони кумитаи андоз, таъсири пандемияи коронавирус тоб наовардан дар бозори рақобат аз омилҳои қатъи кори соҳибкорон мебошад. аммо иқтисоддонҳо чунин равандро ба андозҳои гарон, фоизи баланди қарзҳои бонкӣ, санҷишҳои беасос, инҳисороту рақобати носолим дар бахши тиҷорату истеҳсолот ва дигар монеаҳои сунъӣ рабт медиҳанд. феълан дар Тоҷикистон 332 000 соҳибкор дар мақомоти андоз ба қайд гирифта шудааст, ки бахши аъзами онҳоро соҳибкорони хурдумиёна ташкил медиҳад. 15 дақиқа ки дар ихтиёр доштем, бинандагони азиз, ба поён мерасад. ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша дар сомонаи радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org бихонед ва наворҳои рӯз дар саҳифаи вижаи мо Ozodivideo дар YouTube гузошта мешавад ва ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоӣ низ дар хизмати шумо айзон аст. ёдатон наравад, фардо субҳи барвақт ҳамаи шуморо бо хабарҳои тоза дар навиди бомдодӣ мунтазир хоҳам буд. То он дам худро эҳтиёт кунед. худо нигҳдор.
This is